ҳамада салом. Дар замони имрӯзаи мо интернет яке аз муҳимтарин қисмҳои ҳаёти ҳар як шахс ба ҳисоб меравад. мувофиқи таҳқиқоти олимо ба ҳисоби миёна ҳар як шахс зиёда аз 6.5 соатша дар интернет сарф мекунад. ман фикр мекунам ки таҳқиқоти олимо як 20 сол пеш гузаштагиа. барои чӣ хотир ки ба фикри ман айни замон ҳар як одам минимум 26 соатша, хай 26 не майли 25 соатша дар як шабонарӯз дар интернет сарф мекунад. ягон ҷой воймаш нест. хатон тасаввур кунем бардор яхе одам агар телефон қати туалет нарава аюсу сабук шидан намеяв. айни замон зиёда аз 92% истифода барои интернет тавассути интернет тамошо мекунанд кино, ягон барнома ё ин ки ягон видеоҳои ҳазлӣ. лекин саростима нашен. барои он хотире ки телевидениера барем дар хок битапем оли вақтай. ягон ҷои махфиш нестае ки то айни замон ҳастанд одамое ки ба телевизор бовар доранд ва ҳар як чизе ки дар телевизор намоиш дода мешава намедонам барои чӣ хотир ки во и кора рост қабул мекунанд. яъне ки и гап ростае. барои чӣ ай куҷо медонӣ худ дар телевизор нишон дод ку дар телевизор нишон дод хеле боша хай ростае. ай куҷо истиратиб омадагия дар телевизор гуфтан ростае ки ман намедонам чӣ хел дар телевизор гуфтам рост мешида. телевизор осмон чакида вообще. оё дурустае бовар кардан ба ҳама гапҳое ки ба тариқи телевизор мо мешнавем? албатта ки на дар ҳама ҳолат. дар видеои имрӯза бо шумо тамошо мекунем як чанд барномаҳои телевизиониира ки дурӯғшон ошкор шуд. барои мухлисони футбол гуфтанем ки футболи даставӣ баъди бозгашт дар ҷӯшу хуруш аст ва аллакай пагоҳ моро топ рақобатҳо интизорай дар ин намуди варзиш. ссилкае ки дар комментарияи видео закрепиш дага ба шумо имконият метаҳад ки дар бурди дастаи дӯстдоштаи хитон пул кор кунед. ба ссилкае дар комментария закрепишда бигзарен регистратсия кунед ва дар вақти полни регистратсия кардан фаромӯш накунед ки промокоди канала истифода барен. ин промокод ба шумо имконият метаҳад ки то 6500 рубла мувофиқи пули мондагитон сум кор кунед. ссилка барои регистратсия ва промокод барои бонус ба даст овардан дар комментария закрепиш дага. пеш аз барномаро сар кардан дар комментария бинависед ки то ҳоло шумо телевизор тамошо мекунед ё ин ки не. фактҳое ки дар ин видео мебинед албатта шумо ба ҳайрат меоед. якум сар мекунем дар бораи як барномаи телевизионӣ бо номи зинда мондан. метавонем бигӯем ки яке аз машҳуртарин барномаи телевизионии канали Discovery дар тамоми таърихи ӯ. дар ин барнома баррандаи амрикоӣ Bear Grylls дар бадани худаш эҳсос мекунад тамоми мушкилотҳои табиира. яъне ки мақсади барнома ҳамин ки зинда мондан дар шароитҳои вазнини табиӣ. ва чунин барранда дар ин барнома тасодуф интихоб кардагӣ нестае. ин одам воении пешинаи ҳарбие. аз ҳамин хотир бошад тамошобино солҳои дароз ба барномаҳои ӯ бовар мекарданд ки дар ин барнома ӯ нишон метаҳад ки чӣ гуна хӯрок дарёфт карда мешавад, ва ҷои хоб дар шароитҳои вазнини табиӣ. мисол дар ҷазирае ки барои зиндагӣ пешбинӣ шидагӣ нестае баъди садамаи ҳавопаймоӣ. лекин баъди қатъ шудани барнома маълум мешавад ки бисёр чизҳое ки дар ин барнома тамошобино медиданд ва бовар мекарданд дурӯғин будае. мисол мегирем якумаш дар ҳаёти оддӣ Grylls эксперт нестае барои зинда мондан дар шароитҳои вазнини табиӣ. чӣ хеле ки дар аввали ташкил шудани шоу ӯро муаррифӣ мекунанд. бале хизмат кардагие, лекин басанда нестае ки ту дорои чунин опити шавӣ ки дар чунин шароитҳои вазнини табиӣ зиндагӣ карда битонӣ. ва аз ҳама дурӯғи калонтарин ва даҳшатноктаринш мо метавонем ҳамеша биномем ки чӣ хеле ки дар анонси барнома мегӯянд как будто ки ӯ дар дуруни ягон ҷангал, ягон ҷойҳое ки тамоман барои зиндагӣ пешбинӣ шудагӣ нестае зиндагӣ мекунад, шабшарӯз мекунад. дар асл ин хел нестае. дар асл ӯ дар беҳтарин меҳмонхонаҳо зиндагӣ мекунад баъде ки камера хомӯш карда мешавад. ва баъдан на ҳама техникаҳое ки ӯ барои зинда мондан нишон метаҳад дар ҳаёти оддӣ истифода бурда мешаванд. мисол мегирем дар як эпизодҳое ки дар пустиняи африкоӣ ба навор гирифта шудагие ӯ нишон метаҳад ки чӣ хел аз саргини фил об ҷамъ оварда хӯрда мешавад ки нӯшида мешавад. якумаш ки ин кора такрор кардан хеле ҳам зарар дорад, барое ки на танҳо ов хӯрдан чизе ки дар жулудкатаи абрадна ҳамаш хориҷ мешавад. аддиимаш ки ин намуд фикри беақлона дар сари кадоми ташкилкунандаҳои ин барнома омадагие ки дар дуруни саргини фил
об резанд барои эффект додани барнома. Ва ба ғайр аз ин баъзе техникаҳоеро ки Грилс нишон метавад ва муаррифӣ мекунад ҳамчун техникаҳои барои зинда мондан дар чунин шароитҳо, иёро тамоман такрор карданаш барои зинда мондан дуруст нест. Барои зинда монданиро такрор ки наоборот мемурӣ. Ва ба ғайр аз ин дигар шайтониҳои Грилс ҳам фош шидагиай ба мисли хирсе ки прокат гирифтагианд. Ва муаррифони барнома ин ҳолата ҳамин хеле нишон метаҳанд ки гӯё ин хирс просто тасодуф аз раҳи сайёҳ баромад ва сайёҳ чӣ гуна метавонад ки ӯро ром кунад. ва дар кадр Грилс нишон метаҳад ки чӣ гуна ин хирса ром мекунад. Лекин чӣ хеле ки мо шумо медонем, аллакай ин хирс ром карда шудагӣ буд ва ин хирси аддирӣ нест, ӯро аренда гирифтагианд. That quick thinking probably saved his life. агар ки ҳоло ҳам шумо бовар накарда бошем ба ин гапҳо, соли 2008 худи Грилс дар барномаи дигар шахс қоил мешавад дар бораи оне ки барномаҳои ӯ сохта буданд. дар комментария шумо бинависед ки баъди чунин факторро фаҳмидан шумо ҳоло ҳам ба ҳама барномаҳои телевизионӣ бовар доред ё ин ки не. давом метем барномаро. ситораҳои Ламбард. ин барнома дар телевизиони канали History тамоми рекорддора мезанад аз ҷиҳати рейтинг. дар ин барнома гуфта мешавад дар бораи як ламбарде ки ягона чунин ламбард дар Лас-Вегас қарор дорад ва се пушти оила дар ӯ баҳо метан ва харидорӣ мекунанд ҳар гуна чизҳои камёфту ғайриёдиву таърихиро. аз ҳамада чизи муҳимаш дар ин барнома на ин ки худи ашёҳо ҳастанд ки ӯ баҳо дода харидорӣ мекунанд, аз соҳибони ин ашёҳо ки тамошобино аз заҳони ин соҳибони ашёҳо метавонанд беҳтарин қиссаву факту маълумотҳои ҷолиба бишнаванд дар бораи ашёҳои ӯ. барнома баъди кушода шуданаш соли 2009 хеле ҳам маъшҳур мешавад дар телевизионҳои Америка ва тиҷорати соҳибони Ламбард ба суръати хеле ҳам баланд афзоиш меёбад. агар ки дар вақти нав оғоз кардани барнома муштариҳои ӯ дар як рӯз ба 100 нафар мерасид, баъди як соли гузарондани барнома шумораҳои муштариҳои ин Ламбард ба 1000 мерасад. ва дар ин ҷамъира гуфтанем ки оё шумораи муштариҳои ин Ламбард ҳамин қадар афзоиш меёфтанд агар ки ӯ асли воқеаро мефаҳмиданд ки дар асл чӣ гуна ба навор гирифта мешавад ин шоу. якумаш ҳамира гуфтанд дар корае ки чӣ хеле ки дар барнома шумо аллакай сути Ламбарда фаҳмидем, бояд соҳибони Ламбард ашёро дида ӯра нарх монанд, лекин дар асл бошад пешакӣ нархи ҳар як ашё муайян карда шудагиай. а дар барнома боша мо чӣ мебинем? 25 сум метам басай. Дюнай 40 сум кам намешай. Арзонтар ки батраговай 35. 36 зиёд дода наметунам братан. Эйтрам айго бозор да гузаронди. 27 амара даста. майли хай. дар вақти сиёмка ҳама муштариҳое ки гӯё тасодуф дохили Ламбард шудагиянд, чӣ хеле ки тавонистанд ки дар як лаҳза бо телекомпания контракт имзо кунанд ва якчанд маротиба нақл кунанд таърихи ашёҳои худшона ва нархи ӯро бидонанд. а дар бисёр вақтҳо чунин муштариҳо сохтаанд ва ягон алоқамандӣ надоранд ба ашёе ки ҳамчун ашёи худшон нишон метаҳанд ва мехоҳанд ки ӯро буфурӯшанд. ва аз ҳамада хабари бад барои туристое ки мехоҳанд ба ҳамин Ламбард барованд ба Лас-Вегас, ин ҳамуае ки шахсоеро ки шумо дар ин Ламбард мебинед дар асл ё дар уҷа нестанд. барои чӣ ӯ дар уҷа нестанд ки баъди оғоз шудани барнома ҳар 4 ин шахсо аз ин магазин баромада рафтанд ва дар магазин ҳамон вақти пайдо мешаванд ки дар ӯ вақт магазин дар асл маҳкамай ва танҳо барои сиёмка кушода шудагиай ва ӯ сиёмка намеянд. тамом. а продавеси ҳақиқишон дар рӯзҳои дигар шахсоанд. барномаи дигаре ки дар бораш гап мезанем тачка на прокачку. ма тоҷикиро намедонам бардоро, ма ира наметавонам перевод кардам. короче сути барнома бардоро ҳамие ки мошина одамон мегиранд ва ӯра тюнингават карда ба соҳибошон меспоранд. мумкин е ки бисёриҳо ин шоуро дар канали MTV дидагӣ бошанд. каналҳои русӣ дам хеле кора мекунанд. тачка на прокачку ки тамошо кардагие ки чӣ гуна репери амрикоӣ Xzibit як мошини тюнингованиро ба духтаре тӯҳфа мекунад ки аз хирсандира ӯ намедонад хича дар куҷо бизанад ва ба худаш фикр кеста кош ки мара хама тюнингават мекардан чи мошину камтар намуд мегирифтам. лекин мутаассифона дар ҳаёти оддӣ на ҳамаш ӯ хеле ҳастае ки мо дар кадр мебинем. яке аз иштирокчиҳои барнома Ҷастин Дирингер ки дар вақти барнома
наорас буд. Дар журналистҳо опыти худша аз иштирок кардан дар ин барнома нақл мекунад. Маълум мешавад ки ташкилкунандаҳои барнома дарҳол баъди ба навор гирифта шудани барнома бисёри чизҳое ки дар мошин насб карда шудагиай канда мегиранд. Аз хеле ки ӯ худаш мега баъдан маълум мешуда ки ин ашёҳо барои намоиш будиянд, барои сёмка кардан. Абоз як иштирокчии дигар мега ки ним зиёди абардованиҳое ки дар мошини ӯ насб кардагиянд кор намекарданд дар асл. Мисол экранҳое ки дар курсиҳои қафои мошин насб карда шудагиай. Ҳатто баъзе корҳошон дар чиво абсурдни буд ки ба мисли насб кардани глуштели крутой. Дар асл ягон хел глуштел ӯ насб намекарданд. Просто як турбара дар ҷои глуштел мезаданд ки ба глуштел тамоман алоқамандӣ надорад ва ӯ кор намекунад. хайчи главни зурбутова тамом. Айни замон шумо фикр карда бошед ки дар ҳамин ҷа тамоми дурӯғҳои барнома ба поён мераса, лекин не. Агар ки ягон кас тамошо кардагӣ боша, тамошо кардагӣ набоша, ман мегум, дар кадр шумо мебинед ки экзибит дар назди хонаи шахсе пайдо мешавад ки бояд ба ӯ мошини нава биспоранд баъди прокачка. Дар ҷа якм дурӯғаш ҳамияе ки хонае ки экзибит ба уҷа мерава гӯё ки соҳиби мошин мебарояд, ин хона тамоман аз соҳиби мошин нест. Баъдан маълум мешавад ки саҳнаҳоро ташкилкунандаҳои барнома дар махсус ҷойҳои алоҳидае ки барои ҳамин корро пешбинӣ шудагиай ба навор мегиранд. Реаксияҳои ҳайрон шудани соҳибони мошин ки мошиншонро мебинанд вообще мекунанд, ин реаксияи айростӣ нест. ҳатто ҳолатҳои шудагие ки 5 дубл гирифтагианд ҳамин реаксияра, яъне ки реаксия дода баромадагиай соҳиби мошин гуфтанд не нашид брай сар, не нашид брай сар, то ҳамун ҳолатира ки соҳиби мошин тамоман ҳамин қадар реаксия нишон ната ки ту бугӯӣ ки ҳозир тар мекунад. Баъд мегӯянд о шуд. Ачхеле ки дар барнома нишон метаҳанд ва ба тамошобинон мефаҳмонад ки мошин дарҳол ба намуди дигар мегира, мисол дар байни 1-2 рӯз мегзара. Дар асл бародаро чхеле ки худи соҳибони мошино меган, ӯ маҷбур шудагианд ки баъзе ҳолатҳо мошинои худшона ним сол интизор шаванд. Ним сол ӯ мошина во тюнингават мекунанд. Дар барнома нишон метаҳанд ки баъди 2 рӯз, аз байни 2 рӯз гузашт. Аммо фикр мекунам ки дар бораи ин барнома бисёриҳои тамошобинои канали ман дарак доранд. Адская кухня. Главный герой ин барнома шеф-повар бо номи Гордон Рамзи. Ӯ машҳур бо характери хоси худаш ки дар ҳама ҷо вағичғир мекунад ва ҳар як шогирдиш ки ягон кора карда наметавонад ба сари ӯ бадтарин гапҳое ки тамоман вуҷуд дора мега. Барномаҳои Гордон Рамзи дар телевизионҳои америкоӣ мегзара ва хеле ҳам популярнияй. Мақсади барнома чунинай: иштирокчиҳо бояд ки рақобат кунанд байни ҳамдигаришон барои шеф-повари асосӣ шидан дар машҳуртарин ресторанҳо. Акнун боша гап мезанем ки дар ин шоу чиш айростияй. Якум оғоз мекунем аз оне ки дар тамоми випускҳои ҳамин шоу ягон кас ҳолати нашидае ки қатъи Гордон Рамзи ҷанг кунад. Чӣ қадаре ки ӯ ин кора намехостанд. Агар ки шумо дар кадр бинен, ӯ қадар зурӣ мекунад Гордон Рамзи, одамо хапанд. Бисёриҳо мехоҳанд ки ӯро бибуранд, ягон удар бизананд. Лекин дар асл ин кора кардан наметавонанд. Барои чӣ хотире ки дар асл дар сиёмочни площадка Гордон Рамзира посбонӣ мекунанд, метавонем бигем ки як армияи посбонои шахсии худаш. Дарҳол дар ҷои худаш мегузоранд ҳар як шахсира ки мехоҳад ягон гапи зиёдӣ бизана ё ин ки қатъи Гордон Рамзи як ба як бирояд. Ва як факти дигари ин шоу дар онае ки дар асл иштирокчиҳое ки дар ин шоу иштирок мекунанд дачиво дар ҳолати стрессӣ қарор доранд ки аз хотири ҳамавақт ҳақорату дашном кардан аз тарафи Гордон Рамзи бо 24 соат шабҳои бехобӣ камераҳое ки ҳамавақт ӯро назорат мекунанд маҷбур мешаванд ки дар дохили худи кухнӣ сигарет бикашанд. Дар як аз випускҳои барнома дар аввали випуск танҳо дар байни иштирокчиҳо 2 касе буд ки сигор мекашид. То охири барномара шумораи сигоркашо ба 10 нафар мерасад. Шумо дар комментария бинависед ки оё сигор мекашед ё ин ки не. Агар ки мекашида бошед бинависед ки якумин бор сабаби сигоркашии шумо чӣ шидагиай. Ҳоло боша шумо дар комментария менависед ки хайчи бале ин қадар стресс арзандае барои аз ҳама шеф-повари калон шидан дар беҳтарин ресторанҳои машҳур. Лекин не ҳама ҳолат ин хел буд. ҳастай ҳолатҳое ки шахсое ки бурд кардагиянд унвони шеф-повари калона нагирифтанд. Мисол шахсе ки дар сезони 7 бурд мекунад, Холли Угалда. Духтар дар барнома бурд мекунад вазифаи шеф-повари асосира дар яке аз беҳтарин ресторанҳои номӣ дар Лондон бо номи Савой. Лекин ба ӯ виза дода намешавад барои кор кардан дар Великобритания.
абадан нисбати Гордон Рамзи ин духтар бисёр суханҳои коғазпеч мегӯяд ва мегӯяд ки ӯ дар асл намехост ки ин духтара дар яке аз машҳуртарин ресторанҳои худаш бинад. Абадан ба ҷои вазифа ба ин духтар компенсатсияи пулӣ супорида мешавад. лекин шарти барнома пул набуд ку, вазифа буд. Як факти дигареш ки дар вақти тамошо кардани ин барнома бисёриҳои тамошобинҳо фикр мекунанд ки гунаҳгоранд худи иштирокчиҳо, лекин не ҳама ҳолат. Бисёри ҳолатҳо мешавад ки ташкилкунандаҳои барнома маҳсулотҳои ӯро иваз мекунанд ва ҳар чиз изофа мекунанд, то ки муноқиша сар бизанад дар съёмочные площадка ва барнома ҷолиб шавад. Факти дигареш ки агар ки шумо фикр кунед ки барнома дар дохили ресторан баргузор мегардад, не, барнома дар як кухни баргузор мегардад ки махсус сохтагиаш дар павильон барои съёмка кардан. барномаи дигар бо номи хватай не глядя, чӣ перевод кунем? Нигоҳ нокарда вардориш карочи. барнома чунинай. Дар Амрико ҳастай ҳар гуна складҳое ки одамо дар уҷа нигоҳдорӣ мекунанд чизҳои худшона. Бисёри вақтҳо чизҳои нолозимашона. Мисли хумонда ҳастай ку 100 рӯз дар бор, 1 рӯз дар кор, дар асл ягон вақт дар кор намешавад, чизе ки зиёда аз 1 моҳ дар кор нашавад, но гап дар бораи нестай. Просто мара бесит мекунам хе одамое ки чизои дар кора ҷамъ мекунанд. Короче, агар барои нигоҳ доштани ашёҳои худ дар склад арендаи склада муддати дароз натӣ, ашёҳои худи склада ба тариқи ауксион мефурӯшанд. Яъне ки мақсади барномаро ба фикрам аллакай шумо фаҳмиден. Мақсади барнома чунинае ки ӯ ауксион ташкил мекунанд ва хоҳишмандон метавонанд беҳтарин чизҳоро бихаранд. Нигоҳ нокарда, мисол ягон чизҳои қиматбаҳо, ягон чизҳои таърихира. Чизе ки дар вақти тамошо кардани шоу шумо мебинен ба мисли оне мерасад ки одамо ба сари туалетни бумагара ба магазин медавиданд дар вақти нав оғоз шудани пандемия. Лекин ин танҳо дар экранай. мувофиқи барнома харидорҳо нодида ашёҳои дуруни контейнера мехаранд, баъдан мебинанд ки дар уҷа чиай. Лекин дар асл ташкилкунандаҳои барнома пешакӣ ҷойгир мекунанд ҳар гуна чизҳои ҷолиба дар дохили ин контейнерҳо барои бозам ҷолиб шудани барнома. Ва баъди ин ки худи барнома ва савдо кардани ашёҳои ӯ мувофиқи сценария мегзарад ва дар бисёр ҳолатҳои харидории ягон чизҳои қиматбаҳо пули ин чизи қиматбаҳоро на иштирокчиҳои барнома метаҳанд, балки худи телеканал. Яъне ки маънои ӯро дорад ки рас харидор пулша худаш ки ната, пас маълум мешавад ки ин ягон хариду фурӯш, ягон ауксиони чизҳои кӯҳна не, балки просто як шоуи дурӯғинае ки ҳама одаморо фреб мекунанд ва одамо ба диққат ин корро тамошо мекунанд. Организаторои барнома боша пул ҳисоб мекунанд. бардора фикри ҳақиқатно дар комментария бинависем. видеои пешинаи канал тамошо карданашо фаромӯш накунем. видеоҳое ки шумо заказ кардаген албатта мо ба навор мегирем ва видеоҳое ки ваъда додагем. ҳамада хайр то видеоҳои оянда.